зиёда аз 2000 сокинон ва кормандони ташкилоту муассисаи нои Файзобод низ бо як ифтихори баланд дар роҳпаймоӣ бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ дар ноҳия зери шиёри парчамат бодо парафшон Тоҷикистон ҷамъ омода буданд. Дар ин чорабинии оммавӣ хонандагони муассисаҳои таълимӣ низ бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва ифтихор аз парчами давлатӣ роҳпаймоӣ намуданд. иштироки фаъолони сокинон аз арзгузорӣ ба арзишҳои деринӣ тарихӣ ва фарҳангиву маънавии миллӣ дарак дода таҷлили ҷашни парчами давлатӣ ки бо шукӯҳаш омади хоса баргузор гардид ба шодии нишод ва фараҳмандию болидахотири иштирокчиён табдил ёфт. зинви ҷамъомад зикр шуд ки парчами давлатӣ дар замони соҳибистиқлолӣ мазмун ва мундараҷаи таърихии худро нигоҳ дошта имрӯз ҳамчун баёнгари орзуву ормон соҳиби эҳтироми хоса мебошад. парчам дар ҳаёти ҳар як давлату миллат мавқеъ ва нақши хоси худро дорад. парчами давлатӣ ифодагари мақсаду маром ва орзуи ормонҳои ҳар як миллату давлат аст ва ин мақсаду маром бо ранг ва нақшҳои хос дар он таҷассум ёфтанд. имрӯз дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе баландтарин пояи парчам афрохта шудааст ки он ифтихори хурду бузург ва инъикосгари эҳсоси гарми ватандӯстиву ватанпарастии мардуми тоҷик ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ эҳтироми парчами давлатӣ ва расидан ба қадри он ҳамчун яке аз рамзҳои муқаддаси ватани соҳибистиқлол аз ҷумлаи вазифаҳои ифтихорӣ ва қарзи шаҳрвандии аҳли ҷомеа ба ҳисоб меравад. дар охир чорабини рангини фарҳангӣ бо мақсади сазовор таҷлил намуди рӯзи парчами давлатӣ доир шуд ки саршор аз суруду таронаи ватандӯстӣ сулҳу субот нисбат ба ин сарзамини аҷдодӣ дарак медод.